ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен ҳама вақт дастгирӣ мекунед ва комментариҳои хуб менависед. Кадом нафаре ки бигем ҳама вақт канали моро тамошо мекунад, хато накунем як 20 рӯз чит видео накардем ва тан рафта будем ва омадем бо бигем дар ҳамаи ғарибӣ қарор дорем. хоб проблемаҳои зиндагиам бигем яке дига ба ютубам нарасидем бахшиш. ва дар ин видео мехостем ки нарх навои билети ҳавопаймо моҳи март ва апрел шумо дар расонем. обуна шидан аёз наброре, лайк обуна шидани шумо барои мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад. рекламаомон аемоном ав як касамон аки ҷой ба ки ҷои билет дар кор мешавад, баъд дили пир метавонед харидорӣ кунед. ва ай боло номерҳои бародараемоном ки нафарҳои бедокумента ай ҷои зиндагӣ мекардагӣ мегира мебара граница бо мебиёра, ҷои зиндагӣ мекардагӣ намебиёра. хоб мегем нарх навои билета чӣ хеле ки медонем бигем ай Россия рафтан арзон айни замон, вале ай Тоҷикистон омадан қимат. ва шумо метавонед ки телефон кунед роҳҳои пересадкаша ё ки мақсад номерҳои автобуса ё ки пирсен ки кадом роҳбати арзонтар биёен. моҳи март Москва душанбе ай 10500 рубл то 14000 рубл. душанбе Москва ай 26500 рубл то 34000 рубл. моҳи апрел Москва душанбе ай 15 то 18000 рубл. душанбе Москва ай 27500 то 29000 рубл. моҳи март Москва Кулоб ай 11 то 14000 рубл. Кулоб Москва ай 27 то 32000 рубл. моҳи апрел Москва Кулоб ай 14 то 16000 рубл. Кулоб Москва ай 29 то 35000 рубл. моҳи март Москва Хуҷанд ай 11500 то 15000 рубл. Хуҷанд Москва ай 26 то 28000 рубл. моҳи апрел Москва Хуҷанд ай 15 то 19000 рубл. Хуҷанд Москва ай 26 то 31000 рубл. моҳи март Москва Бохтар ай 11 то 14000 рубл. Бохтар Москва ай 26500 то 32000 рубл. моҳи апрел Москва Бохтар ай 14 то 17000 рубл. Бохтар Москва ай 28 то 29000 рубл. хоб бигем айни замон ҳамин нархҳо қимат ё арзон шиданашам мумкин ай билета ҳечи гуфта намешавад ва шаҳрҳоеро ки нагуфтем масалан Самара, Питер, Екатеринбург ё ки дигар шаҳрҳои Россияра видео дар рози баъд нашава гуфтам, метавонед шумо телефон кунед пирсед. ҳамин қадар маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ бар канали мо бошад.